ай оилатон ҷудо шиде ки шумо бовар кунед ними душанбе расво кардитон бовар кунед устод маймуш метарсам ба худо устод саломат бошед. дӯстони азиз ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад ба ватсапи авиакасаи шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст. бовар ки ҳамин кадомеро дар раҳ мепурсӣ як кас ҳамин намега ки ҳамин корро кардан дар кор намедонам чӣ кор бо иҷа бо торик буда намедонам чӣ кор кунам ай ҳама нағзаш ҳамин устод муқимҷон ай хуҷанд омада ба ҳамин хона ҳамиро як бабо када пурсидан дар кор аниқша дига илоҷ нест. устод ассалому алайкум. мумкина салом алейкум душанҷон. ассалому алайкум. шумо шумо назед назастед саломатион аст меомадед я саломат бошед. бошед кани рост меистем не рост меистем мо рост меистем. ассалому алайкум. як бори дига раҳмат. як бори дига шумо назед инҷа устод як бори дига шинем устод дара пӯшед бисод ям як бори дига нас кам кудар шумо созед тинҷе шумо нас раҳмат. як дуо аз ҷониби шумо. илоҳо омин омин. амин ҳаҷви тоҷик зинда бошад. аллоҳ саломат боше. беҳтарин шумо назед устодҷон раҳмат ина сари кор ба омадед саломат боше. сари хирман ба омадед нағз омаде раҳмат монда нашиде раҳда устод не монда шавид чиҳе ин роҳҳои дисодед ку чӣ хел монда мешавед устод лабай якта чой саломат бошед. саломат бошед. хай негуфтед неда хай шуморо ташвиш наметем рӯси гап як масъала қати пешум омадам хоб ҳамин як маслиҳат аки шумо ҳарчанд одами таҷрибадида хоб аки шумо ки дилам кашид рӯси гап ҳамин маслиҳата айш мана дилатам кашид не ҳамчун устодо ки шумо омада бале падар замона мехешад парешон мешам газон ҳамин ба зангир ие муборак шавад саломат бошед. боракалло калом шудам гӯед ака гуфтам ки устод ҳамин як маслиҳатие ки ман ҳамин кадом моҳда занг гирам кадом моҳ ба шумо занг гиред бале ҳамира шумо гап зане ки кадом моҳда ман фикр дорам фикр доред. хоб якта моҳ ба шумо занг гита метавонед кадом моҳ устод моҳи жиюл багиред моҳи жиюл ихе моҳ нест ку устод барои ҳавай мегум да устод зӯреда бача устод устод иҷа бача ин мушай ку устод муш доред устод май муш метарсам ба худо устод вай муш не вай чӣ вай ҳамин тараканои хона палто гирифта додам ҳам мегардонам инҷа нон майда нон резаҳоро чида мехӯрам аз замин нон хайр майнаш давом мечим инҷа ман халан нарасонед ман ба ҳозир камтар ҳамиҷиба ман сари як масъала кор кирисонамда ман хоб кадом масъала устод хоб ман интернет ба хондам ки ҳар як одам пас аз оне ки вафот мекунад ку боз як бори дига ҳаёт ба меомадасту хоб дар намуди ҳайвонот меомадааст фаҳмидида дар намуди ҳайвон масалан мегирем ина гов гӯсфанд шуда меомадааста агар шумо масалан гирем ҳамин укаҷони ширини ман агар ба ного худо нигоҳ дораду вафот кардам онед дуюм дафъ омад ба кадом ҳайвон шуда омадани ҳастед шумо акар устод ба гуфти шумо ма кадом ҳайвонда баъд амо монанд шидем шумо худатон гап занед ба фикри ман мумкин ягон парранда кафтар хаймана зебое ку кафтар ними душанбе расво кардитон бовар кунед барои чӣ ҳама ҷоба ҳамин дидам нагуфтам ӯ коротон намекунед не ман дигар чиза гуфтодиам ҳайвонот кадом ҳайвонот шудам наметавонед ҳайвон хай устод саг боми чоҷон бо саг шӯхӣ кардам хай дигар тинҷ худатон раҳмат шумо чӣ хел устод устод фаҳмидем ки ай оилатон ҷудо шиде ки шумо бовар кунед ин мишмишҳо ҷон дорад зиқ шидем рости гап зиқ шидем занак нағз бо ифат ба маънӣ ана корош сариштакор леки яку ҷудо мешам не барои чӣ охи устод оли ҷудо нашиде не ҷудо мешам аку бо ман фикр кардам ки шумо ҷудо шиде узр устод не ки ҳамин барои чӣ ҷудо мешавед оилаи шумо ку нағз ба маърифат ба маданият
ба маънӣ ба маънӣ лекин ин медонед чӣ? хӯрокҳои нағз мепаза мо меҳмонӣ мерем не устод ҳамаш нури дида ву лекин як камбудӣ ҳаста чӣ кам будӣ ҳамин соатҳои 12 яки шаб ба як савуд мешавам гуфта берун буромадам хуб ҳамин даром ки ҷойгоҳ хундоштагӣ аллакай додарам ҳамихел ҳеҷ гапе не некем устод рости гап ман аввелам ҷудо шудам тамом дигар ба шумо ман зангир гуфтеду не яти пешина доштам ку устод ҷудо шудам аммо ха, хостам ха, ки ха. қайсингил мегирам сингула чӣ ба ҳамин хуштоман ман ҳамин хел дӯст медорам намехоҳам ки ҳамин хуштоманам дил канам да анамин ҳолат яке аз ҳолатҳое ки як ами хел мешуда мемонад хуштоман дӯсти домод шуда мемонад ҳамаш намешада устод акнун як чиз да чӣ як оила ба ҳамин хел духтара азоб додааст шавҳараш духтар модараш ба занг задааст модарҷон биёед ин сабилмонда мара хубам зад биёед фаҳмдед модар хиста омадааст модар хиста омадааст хона ҳамун домода дига надидиям ман камтар аз болои як барномаи консерти кор кар истодиам кае консерт шумо ба ҳамин чӣ гуна нақш маъқул шумо ба нақш ман шумо мебинам шабакаҳои ютуба кам мебинам саломат бошед устод ҳамин шумо ба фикрам ҷигарбанди устоди ҳаҷм арбоби ҳунар ана номи падаратон чӣ буд қодир раҳимов абдуқодир ака бо тахаллуси ҷӯгӣ ҷӯгинаги намешнасам намешнасам ҳамин лақабам чизи нағзад лекин ҳамин падари шумо дар вақташ медонед ҳамун давраҳо ба чойхонаи дилкушо буд чойхонаи мушфиқӣ буд кани яку ҳамин барномаҳое ташкил кунем дилшодҷон устод ҳамира ташкил кардан нарко аку аз устодорам буге ай ҳаҷм шумо монде ҳозирашдам бовар кунед дар ҳами мебинем ку тамошо мекунем шумо истироҳат мекунем ҳамин шумо мондед мегӯедед дилам заданиш дигар хел мешад нафаҳмиде ба он маънае ки устод дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ё дар телевизионҳо ҳаҷм ҳозир нест устод аҳамият доде кам барои ҳаваи шумо монде устод худо ҳамеша сарбаланд боше саломат боше ак чӣ нақшаҳо доред устод ман мебинам фақат дар рӯи кори шумо мана латифаҳои нақсам як рӯз бозор рафтам хай занак ба занг задам ман гуфтам занакҷон куҷо дорӣ хонада гуфт ман гуфтам ту ба ҳавои кӯҳсор маъқулми ё ҳавои масалан гирим гули садбарг маъқулми ё ҳавои париж маъқулми гуфте баъд янгетон ман ба чӣ мегӯфт чӣ гуфт шумо рохат гирифтедми ба қариби истироҳат меремми ман гуфтам не ман барои ҳоҷатхона ҳамон фишфишак харидистам гӯӣ чӣ бошад амон ҳаҷмигоро тезҷавоб ку шумо бам ягон воқеаҳои аҷоиб шудагӣ ме ҳаётатон ба шидагӣ устод нагӯед саломат бошед чиво гӯем аку ҳаёт ҳамин дия барои ҳамин акии қодирҷӯгӣ чанд фарзанд дорад 9 шукри худо 9 бале устод 9 ҳамин 9 гуфтеду як латифа ёдам расид як зан таксира дар шаҳр медорад маън мекунаду савор мешавад яке таксист мегирад ҳамин газа меҷиқад ҳамин на чароаки раҳ мега на пешиход ни переход мега ҳамин мерада баъд зан аз қафои ва шофёр укаҷон мебахшед эҳтиёт гуфтаги чизе медонедми эҳтиёткор шудан дакор медонедми шумо ман хона баравам 12 та фарзандам мана интизор гуфтааст да баъд шофёр хел гаштааст гуфтааст апаҷон ҳамин шумо 12 фарзанд дореду ман ба боз дар бораи эҳтиёт гап мезанед шумо вақте ҳамира гуфте ман чӣ ба ёдам омад як корманди бозрасии давлати автомобилӣ як ронандаро ман мекунам мега барои чӣ чароғака сурх гузаште светофори сурх гузаште барои чӣ светофори сурх гузаште мега ки охи рости гап барои чӣ гузаште ту кури охи намебини чароғак мана сурх барои чӣ сурх гузашти светофорро надиди мега не мега ман дидам чароғак сурх буд мега барои чӣ ба гузашти мега шуморо надидам бо як таби хел тезаш ҳамин навбат ёдам мебиёред на ала бо шаби ҳамин иди наврӯз якта шамол бои омадааст раз манкар аст куҷо ба ин хел шитоб доред назди шумо ба гуфтааст якум дар бораи бародаро якчӣ ки кормандои бозрасии давлати автомобилӣ ҳам дар кор имрӯз нигоҳ кунед вазъи садаманокӣ баланд шудааст бисёр шудааст чӣ ба чунки мардум тезроние ёд гирифтанд анамида чӣ бояд кард анамин ба медонед чӣ бояд кард як кори беҳтарин ҳаст ҳамиҷа масалан чӣ кор
همین راننده های کمتر چی گم پیشتر دوره های شوروی با هر یک شاهراه با یک ماشینی همون صدموی بالا با برداشته میموندن همون شفیارا میدیدن و یک دیلشان کمتر چی میشد که دیدی انا امین پسلیتری همون چیز بوده آیسته امروز ها نگاه میکنم همین همسین و سال شما بسیار شمال واری میرنده شما اینقدر گوجا با شتاب دارید هم؟ شما ماشین دارید می شما؟ ماشین دارم چه خیلی ماشین دارید؟ مرسدس همین نگاه کنید دارم سمالیات یک قطی دارد قطی سیاه میگن که سمالیات ها اگر خدا نخواهد کنه سمالیات افتاده ماند اگر همون قطیش میبینن و آخرین گپای لیوچیکا میخوانن کو همین خیلی ماشینا با چسباندیان نگاه کنید ماشینایی که تیز میکنه یا فرق نداره عموما همه ماشینا با یک قطی سیاه چورنی یاشیک میگن چورنی یاشیک امریکا به شناندگی هاشون بعد صدمه گرفته اومدن گرمانیا به شناندگی گرفته اومدن تاجیکستان با هم خیلی شناندگی گرفته اومدن گفتن که آخرین گپای همین شفیارا یه بار گوش کردن کن امریکا هم تو ضبطش مونن که او مای گاد گفته سو زن خیلی بسته نمیسا با یوال زداست از اونی تاجیکوی نگاه کنید این هیچی نه 180 نوشتگی 220 نرودگه من مردگ نه زیق میشم خیلی زندگی ها چطور دارم؟ تشکر استاد سلامتی ها چطور؟ رحمت سلامتی شما چی استاد؟ امروز یک مرشودکه بنشستم من خب چی گپ شد؟ مرشودکه بنشستم دادم مرشودکه چی همون کوروش دیدم گپاش دیدم و خاطرم یک چی اومد همین مردمی مرشودکه چی بسیار مردمی نغزم یک مرشودکه چی استولی جراحی با استا خیره نسیه کرده رفتاست فهمیدن جراح و دکتر داوودتوز دارد همشیره های شوکت داوودتوز دارد همه هر طرف وای مردک رفته شده است همین وقت با قراولی بیمارخانه در اومده است سلام علیکم همین ستیل چند خوراک آورده که اینا با کسل با دمت گیر کسل رفت شده است دریم یک طرف با ایز همین خیلی کروسیم و خودش با نمی بیاد ده یک وقت قراول همونجا شده اینا چی کاره بودن؟ تو دلبزن کردی اما که قراول این آدم مشروط کچی حاضر مرده است من یاردم کردم بچه گفته است یک طرف پیستیتان همتون یک طرف پیستیتان گفته است تو دری همون جراحی شعبه جراحی گرفته ساخت میخه پشت است که حالگی وای بیماری مرسادگی هم تو خیست است در است تر پشت خانی آچه تا نه اینجا